ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 18 декабри соли 2024 мебошад ва пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад. Ҳама хонаҳо аз шаҳри Душанбе мебошад, яъне 3 хонага дар 1 Советский, 3 хонага дар 91 микрорайон ҳавлии фурӯшӣ дар Гипразем, 2 хонага дар Садбарг ва 2 хонага дар назди бозори Меҳригон. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамирӯза навор монда ҳастанд. дӯстони азиз, ҳама хонаҳо танҳо аз шаҳри Душанбе мебошад. бениҳоят имрӯза навормон навори хуб аст. дӯстони гиромӣ, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 1 Советский ҷойгир аст. бари бозорчаи Клеопатра, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбеда қарор дорад. дӯстони азиз, хона коробка мебошад, яъне бе таъмир аст. 63 метри квадратӣ мебошаду 3 хонага кардагиамаш. нархи 1 метри квадратияш $700 дӯстони азиз, яъне дар умум $44100, $482,000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хона дар 5 ошшона ҷойгир аст. худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад. ошшонаи хона бениҳоят хуб аст ва дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои расия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 3 хонага 63 метри квадратӣ дар 5 ошшонаи бинои новостройка $482,000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар 91 микрорайон ҷойгир аст. 3 хонага мебошад бо масоҳати 77 метри квадратӣ дар 5 ошшона. худи бино аз 9 ошшона иборат аст. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, нархаш бошад $800,000 сомонӣ. нархаш боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. дуюм падеза дӯстони азиз, кӯча Алишер Навоӣ, марҳамат, 91 микрорайон. албатта ки минтақаи беҳтарин аст. дар хона оби гарм ҳамавақта, отопление кор мекунад, таъмир 100%. марҳамат, бениҳоят як варианти хуб аст. дар минтақаи хуб $800,000 сомонӣ, $72,252, як $7,435,000 рубли русӣ. ҳамаш дар рӯи экран ҳаст. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Пахтакор ҷойгир аст. аниқтараш гӯем минтақаи Гипразем, на он қадар дур аз заправкаи Тоҷирон, яъне ҷои каничкаи маршруткаву автобусо. ҳавлӣ иборат аз 1,8 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. дӯстони азиз, ҳавлии нав аст. ба дастаъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав мебошад. дар наздикиаш ҳам мактаб аст, ҳам боғча, ҳам масҷид, ҳам маркази тиб, бозорчаҳоям дар наздаш мебошад. бо транспортам мушкилӣ нест. 3 дар хона дорад. дӯстони гиромӣ, дар 1 ошшонаш ошхона ҳаст, 1 ҳуҷраи истихоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳаммом. дар 2 ошшонаш боз 2 ҳуҷраи дигар аст. нархаш бошад $580,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар наздикии Садбарг ҷойгир мебошад. дӯстони гиромӣ, аниқтараш гӯем байни Садбарг ва чорраҳаи Скорида ҷойгир аст. ҳамин байнда ҷойгир мебошад. дӯстони гиромӣ, ним остановка ай Садбарг ва ним остановка ай Скори. худи хона 2 хонага ҳаст бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар 16 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошшона иборат аст. лифт албатта ки кор мекунад. хона бо таъмири нав таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар хона ҳаст мебинед, ҳамаш меистад. дӯстони гиромӣ, хонаи харидорӣ мекунед, медороеду
зиндагӣ мекунед. Дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин худи биноям дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. Якум ряд аст. нархи хона 962 000 сомонӣ, 88 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар назди бозори Меҳригон ҷойгир мебошад. ду хонагоҳ аст бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 6-ум ошёнаи бинои нав аст рӯйка. худи бино аз 13 ошёна иборат аст. бинои нав аст. худи хонаам хонаи нав мебошад. нав ба дастаъмир аст. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нархаш бошад 569 000 сомонӣ, 52 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.